Салом алейкум дӯстон, пастилои покистония боригар реклама кардесем распродажа шудаги налочкаи шумо 5 сар мешавад. Ростакиш 5 см, параш 10 см мешавад, баъд чоркунҷошум донааш 10 см, параш 20 см мешавад. Комплект ҳамаи параш ҳастад. Пахтаи тоза, пахтаи покистония, беҳад материалшон материали хушрӯи, бо диққат тамошо кунед, ҳамаи рангош ҳастад. Доставкаро мекунанд, хеле пастилошон 100 сони распродажа шудаги. Касе ки пеш омадаи марҳамат биёнед хабар гиред. Адрес Пажарка, дасти рост, чорум қатори 118 дукони пастилои детски одамашон 120 сом то 150 сом, доодамошон 170, 180 то 250 сом. Ҳамаш пахтаи тоза бошон кам мондагӣ, ба ҳамин хотир распродажа сар додагӣ. Касе ки биё марҳамат, беҳад материалшон материали хушрӯй. Касоне ки бо ҳамин реклама кардем гирифтанд, ҳазор раҳмат гуфтаган, беҳад касашон каса назад. Биёнед аз пеш бинед, бо материалшон беҳад материали хушрӯй, дарҷа тахсарӣ ҳамаи намудшам дорам. Покистон беҳад материалш материали хушрӯй. Касе ки медонад, набояд бурган адреса мегӯм. Пажарка, дасти рост, чорум қатори 118 дукона. Ина номерошон дар рӯи экран аст. Номерои ватсапшон, номерои телефоншон, сарчохошон 25 сом сар мешавад то 70 сония. ҳамаш покистония, ягонташ хитои нестанд. дӯстон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. пешакӣ ҳаматон дар раҳмат. Видеоро дастгирӣ кунед. видеои пешина 90 000 просмотр гирифт. ҳамиро лайк мондан фаромӯш накунед. пешакӣ раҳмат.